ассалому алайкум духтарҷонои азиз, субҳатон ба хайр бошад. хушомадед ба канали ман. Ташаккур ба ҳамаи шумо ки канали мо ва меҳмонӣ ва омадед. духтаро тамошо мекунед, мондани лайк ва комментарияро фаромӯш накунед. ана амирӯз ман субҳи барвақт кор барафтосиям. имрӯз корхонагиҳо коллегия ма корпоратив ба лес ба шашлик ба мебуроим пикник ба ман отказ кардам аз сабабе ки коргарои ман ҳамаш рус ҳастанд ва спиртное принимать мекунанд, так что неудобно ҳами вао ки рафта шиштан хел даруни кор ба қадар номаълуму а кор берим ба ҷои хеле ҷамъияти ва рафта шиштан ба ман камтар ино ки қадар нағз худуме ҳис намекунам. аз ҳамин сабаб отказ кардам ки намерам гуфта. мана илтимос кардам ки як рӯз кор ба биё гуфта. ана мирӯз аз соати 7 саҳар то 5 кор кардам. ҳозир аз кор биромадам ки ҳаво ҳами хегифтагӣ, ҳавои борони сахт мебордагӣ бо ин духтаро ин борони хушрӯям бинед. ҳозир ҳами хонавода омадаму либосҳомо алиш карда кухня ва омадам ки хӯроки шом тайёр кунам. гуфта инам бинед чӣ хел борон ели успед кардам. 5 минут бевақт мондагем дата ки ин борон ба мемондам беринанда расо борони нағз омада истодааст. махе борона нағз мебинам. духтаро прогулка баъди борон ҳамихе нағз мебинам. қавти ҳамихе дарахтзор ба баъди борон роҳ гаштана. имрӯз аз саҳар аз соати 7 то соати 5 коранда будам. аз якас имрӯз кам буд, кай бозескам кор кардагӣ набудам ки монда мешам дия. имрӯз гуфтане ки ҳамихе вақт тез гузашт кати якдам ба соата бинам 4:30 анда монда столҳои худама гундоштаму баъд либосамо пӯшида баромадам. бачаҳои хӯрокишон тайёр карда лошону сер карда мондам. ваҳои имрӯз дадош то обеда прогулка ва гирон биромадагӣ ҳам ба ҳозир худам биромадам як чағзада раҳ гашта пиёда вай ба магазин ба омдосиям кришка гирам гуфта олуча овардагӣ. имрӯз хеле сахт кардам дар кор. бечора гулои борони сахт ва ҳамаш пажмурда шудааст. духтарҷонои азиз, ман инҷанда ҳозир банкаома шушта тайёр кардам барои компота закатка каран. бонкаҳом амисол кам мондааст. бонки 2 литрава ҳар сол компота закатка мекарам. ҳозир инҷанда 2 литраю 4 3 литра. бисёри ҳамин 3 литрава закуска сахт мекардам. 2 литрава компот. ҳозир ғайри ин бо як 16 ҳабдата 3 литрае барои закуска гирон мондам. як 10 бо ин 2 литрам буд. ҳозир вообще як 6 ҳамихе мондааст тамом. баъд ман инҷанда олучае як рӯз ринок ба рафтам гирон биём гуфта 250 рубли буд. ягон ҳафта пеш дидагӣ манда. ҳозир дина рафта гирон биём гуфта ринок баравам уже 350 рубл шудагӣ. якта шавҳарама ошношон амхе вай ба магазини вайшай фрукти мефрӯхтаги шаф овуши фрукти ва ё ҳар рӯз фудсити рафта мебиём заказ кардам. амин як яшкаша 4 кило сали изофатар гуфтан 700 сум ба гирон омдан. унҷо болимени арзонтар бас. бози шафтолу заказ кардам. шафтологинам сахт кунамагар амин ба маза шафтологин кити амин олучагин компоташ расо маъқул. ҳозир инҳои ҳамша минин хвости коша ҷудо карда якбор шушта баъд бонкава сахт мекунам. ман обични бонкава олучае меандозам, аболош шакара меандозам, оби ҷӯштагия тифалба меҷӯшонаму
خیلی اولش ریخته سراز زکاتکا میکنم خیلی یا با بانک یا پارکده یا که بانکی نمیجوشونم بانکی قطعی نمیجوشونم ویچنه همه خیلی تیار میکنم من انا دخترها این کухні моє як طرف світа лампочка سوختگی نمیدونم چه снимать دوست نازم یکی خیره باین خیلی شوشته شکروش انداختم باز میخوادم موند این خیلی بچه ها گرام موندم میخواد نغز نخودن گنده تروش بس چیست اما این مزهش تاجیکستان انگی باین بعضیش مزه گیلاس باین این رسا تروش بس حاضر تفال موندم جوشونده زکاتکا میگیرم ой духтарона наконец-то тамом кара шудам ҳамин 6 донаю расо вақти мӯла гифт 2 соат бои ман қариб оземина закатка карам тифаломо 1 литра чанд бор ҷӯшонда андохтам ки расо вақти мӯла гирифт ана дӯстони азиз дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунам хайр боқӣ дар паноҳи худованд бошед мондани лайка фаромӯш накунед